наворо кадом блогере мехоҳад дар канали худ дар инстаграм дар ютуб гузоред, хоҳиш мекунам гирифта сахранид карда дар ютуби худ гузоред. ягон хел жалоб, ягон гапи зиёдӣ намешавад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳама тансиҳату саломат ҳастед. худованд ҳамеша саломат бошед. ҳабибулло қурбонов ҳастам бо шумо ва имрӯз дар як мавзӯи хело муҳим ҳам суҳбат мешавем. хоҳиш мекунам ки наворо то ба охир тамошо кунед ва хоҳиш мекунам ки бо диққат гӯш кунед чӣ мегӯям ва хоҳиш мекунам ки моро дар ҳамин навор дастгирӣ кунед, наворо зиёдтар падилица кунед, то ин ки мо кори хайреро ки мо карда истодаем хело зарур аст ва бояд ин кор ба гӯши ҳамагон бирасад. дӯстони азиз, мо як гурӯҳ блогерҳо дар инстаграм чатхона гӯем маслиҳатхонаи худро дорем ки бисёри вақтҳо дар он ҷойҳо баъзе корҳои хайрро ҳама каса сарҷамъона маслиҳат карда баъд пеша мекунем. картае ки шумо мебинед дар номи Оятулло бародар блогер аст ва барои ёрдами муҳоҷирон дар кулли Русия аст. Дар кулли Русия онҳое ки занҳо ҳастанд, модарҳо ҳастанд, бо оилаҳояшон 2-3 фарзанд ҳастанд ва мутаассифона пул дигар надоранд ки хӯрокӣ бихоранд. барои хӯрдан ҳатто пул надоранд. мефаҳмед? баъзеаш занг мезанад, гирья мекунад ки додари азиз, 2 рӯз аст ки бо фарзандонам гурусна хобем. ва боз занг мезананд нафарҳое ки мега бародар пули квартираро дода наметонӣ. барои ҳамин мо ба ҳеҷ кас пул наметиҳем, пули квартира, пули патент, ин хел чизо наметиҳем. фақат хӯрока худамон дар ҳар як област волонтёр дорем, бурда дари хонаат метиҳем. рақамҳое ки мебинед илтимос мекунам занг назанед, чунки ки бародари азизи мо Оятулло тӯли 3 рӯз аст ки қариб ки 24 соат дар сари телефон аст. аммо рақами телефон дар дигар мобилни аст ва ватсапаш дар дигар телефон аст. ду тарафа ҷавоб медиҳад, ба ин тараф ин телефон ба громкост гап задестай, дар инҷо ба ватсап ҷавоб додестай. успед намекунад. На бо ӯ гап задам 1300 непрочитанный смс дар фақат ватсап аст. номер адрестона да ҳамин номеро ватсап ҳаст модар. Да ҳамин номеро ватсап ҳаст. Ай болош мо бо касига занг задайсаз. Ай болош ма касига. Да ҳамин ватсап аст. Да кадом шаҳре, да кадом улицаи, квартира, номерои телефонтон. равон ки ҳатман кӯмак мерасонед. иншолло модарҷон бо мурӯи замон кӯмактон мекунем. майл модарҷон кушта ки шумо як касига бо занг задесад. майл хоб худо нигардон. хоб худо тамоми дилёи ки тоҷикое ки моро тамошо мекунанд, дӯстои азиз, ман ҳамон Оятулло ман аст. масалан ки номери картам, номерои телефон дар ман гузошта шудагиай. аз барои худо нигоҳ кунед, бир телефон дар даст май, ина нигоҳ кунед, пештар биё нишонте. нигоҳ кунед, мо қад зиёд намед, нигоҳ кунед. ина аз болои нигоҳ ки занг задайсам. ман як шахс ҳастам. ина ҳар душ занг ин номерои дӯстима, ин ватсап. ҳамин одам нависес аст. мо чӣ хел шуморо посух бутам? бо мурур, бо вақт, мардакои хуб. ина нигоҳ кунед. дар ин як минута мен нигоҳ кун ки мо шуморо чӣ хел посух будем. кӯшиш мекунам ҳамаи шуморо ҷавоб бутам. лекин намешавад. як хидмо баъзеҳо менависед, бародар ки успед намекунад, гашта дуюмбора занг назанед. галасавойро бача куҷо шудӣ? Шумо фиребгар будед? Ман ба шумо бовар кардам. сабр кунед дӯсти азизи мо. баналбат шуморо даромада мушкилии худро нависта, адреси худро пурра нависед. тамом. мунтазир бошед. чӣ хеле ки мегӯям дар режим ожидания. мунтазир бошед. аз тарафи мо ба шумо ҳатман занг мешавад. занг мешавад ки мо дар наздикии хонаатон ҳастем, ки ба тарафи шумо рафта истодаем. мо оперативна дар ҳар як област волонтёри худро дорем, бурда метиҳанд. шукри аллоҳ сох саломатина расидем, омадем, расондем. бачаҳо 4 нафар буданд. як давом эти ака. амин обло акбар. чӣ хали буд иҷа метиш чӣ буд? серебряный панҷа. хоб раҳмат калон.
акаҷон ина мо супоридем ина таганрозки 12 буда ина таганрозки 12 да овардем супоридем ачаду я до тенакаҷон тамом барои ҳам бачаҳое ки хайр кардем худованд این خیر کردی شما دعواش خلق برنامه کشیم بود مثلا نصیب گردونه ربنا آتینا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار الله улица Мафла Баграмян, дом 8. Чанд нафаре якада хонатон? Секас. Чеч надои туғри мешавиё. Худо умри хайр кунад. Амин. Давай хайр. Метонем бировардаанд хонумра. инаи метро Люблино ман испар 39 корпус яга ина овардем до я дометека ина инҷа я гала одам буда ина инҷа аллоҳ ҳамаи одамои хайр мекунад ҳидоятшон кунад сафшона бисёр кунад аллоҳ акбар ва хоҳиш мекунам дӯстони азиз ягон банк ягон коргари калон бизнесмени калон пули калон ба мо наметиҳад аз ҳамин хотир агар шумо камтарак хӯрока камтарак ғизои запас доред ба мо муроҷиат накунед мо танҳо ба онҳое ёрӣ мехоҳем бидиҳем ки дар ҳолати критически ҳастанд яъне ки ин ҳамин шаб гурусна хоб мераванд дина гурусна хоб буданд мефаҳмед илтимос мекунам баъзеҳо пайдо мешаванд ки парвое надоранд мебинанд ки шанс ҳаст дар ватсап як камтарак нажалас давид мекунанд ва мо вақте ки волонтерҳо бурда продукта метиҳанд мо аллака 150 оиларо додем 150 оила дар кулли россия бурда тақсим кардем мераванд мебинанд тенҷ аст хуб аст ҳолаташ вазъияташ ва намешавад ку аз дасти вай гашта бигирӣ хӯрокаро барои ҳамин хотир дӯстони азиз оне ки шумо мегиред ҳамон хӯрокаро ба он инқадар сахт ниёз надоред дар халденик ҳаст дар анҷомхонатон каму беш ҳаст ҳамин хӯрок метавонист ки ҳамин шаб дар як хонаи дигар бошад ки дар он ҷо барои ҳамин зор ҳастанд нест ки ҳамеашам бихӯранд барои ҳамин хотир илтимос фақат критически ситуатсия ҳаст ку ҳамон вақт муроҷиат кунед ба ҳамин бародари мо занг назанед нависед ва мунтазир бошед мо худамон бурда метиҳем 150 оиларо мо ҳамин хел бурда додем дар ин ҷо якду беақлҳо моро сиёҳ карданд гӯё ки мо ягон корҳои леви мекунем агар ақл дошта бошид 20 блогер ҳеҷ вақт ягон кори пинҳонӣ карда наметавонад 20 блогер аз байин гап мебурояд ягон кори пинҳонӣ нест дар ин ҷо кори хайр аст гуфти мусалмонҳо гуфти худамон ки мо бисмиллаҳ кор карда истодаем ин хеле фикри бад накун агар ки худат сарат пусидагӣ аст дар як дивани ғавс акак шитагӣ кайф кардаисти аз ту хубтар ҳамон занҳо аст ки амин хоҳар азизамон Элнура манамин апай собира аст ки бо ҳамин занияшон баромада то 30-40 оиларо ҳамон дастсафкаи хӯрокҳоро ба оҳдаи худ гирифта буда доданд аз ту ҳамон занҳо мардтаранд аз ҳамин хотир ё хаб карда шинед ё ин ки дастгирӣ кунед хоб дӯстони азиз чӣ пунктҳоро дигар нагуфтам илтимос агар шумо тоҷир ҳастед ё ин ки ягон намуди бизнесҳое доред ки ҳоло камтар вазъият безеб аст вале имконияти хайр кардан доред хайр кунед худо хоста бошад иншаллоҳ пас аз гузаштани ин пандемия ҳолати шумо дуюмбора бармегардад шумо дуюмбора боз тиҷори хуб мешавед ҳамааш барқарор мешавад фақат биёед ҳамакаса чхеле ки мо дарк мекунем онҳое ки гурусна ҳастанд шумоам дарк кунед ва моро дастгирӣ кунед ҳоло бо бародар гап задам 1300 та муроҷиат ҳаст дар ватсап муроҷиати ҳоло нокушода ватсап непрочитани нохонда ва дар картаи мо 90 000 рубл аст мо аллака 150 оиларо ёрдам кардем пулҳоямон тамом шуда истодааст илтимос дастгирӣ кунед дар ҳақиқат занҳое ҳастанд ки гирья мекунанд занг мезананд ку гирья мекунанд хонаҳояшон вера мебинед дар баъзе вагонҳо хобанд дар баъзе вайронау валангорҳо хобанд дар Москав ки дар Тоҷикистон ҳамон хел вайрона нест Тоҷикистони мо аз ягон ҷояш ман ҳамин хел валангоре ки дар инҷа мебинам ҳамин хел нест баъзе гаражҳода хобанд маблағи мо тамом шуд дигар маблағҳоямон намерасад дӯстони азиз дастгирӣ кунед чанқе ки метавонед зӯратон мерасад пул партоед ман хоҳиш мекунам ки бетараф набошед дӯстони азиз наворо дуру дароз кардам хайли ютуб аст инстаграм нест акун дигар
و یک چیزی بزبش مرا سخت غمگین میکند که برادرهای پیدا میشوند که در همین شب و روزی که مردم خودش خون جگر است، مردم خودش در عذاب است، وقت برای مسخره کردن ما مییابند. یعنی زنگ زده شکایت میکنند، ناله میکنند، گریه میکنند، волонтерهای ما دلشون میسوزد، آنها را سراغشان را مینویسند. وقتی میرویم یک نویس است، در اونجا میرویم یک گراژ است، خودی همون سراغ تلفنش رو برای مراجعت کردگی دیگر نمیبردارد. برادر وقتی کودک بازی، وقتی مسخره بازی نیست. اگر احتیاج داری درستکک در واتساپ آدرس تنویس و در انتظاری باش که حالا با تو زنگ میزنند و یاردم اولی رو ما با شما میاریم. این خیلی نکنید دوستان عزیز. یا بعضی آدرس ها، بعضی سراغ ها است که از اینجا به اینجا 50 کیلومتر است. ما والنتیر برای ما دیفیسیت است. میرود 50 کیلومتر ماشین قطعی میرود، اون کس تلفنش نمیبردارد و میگردد میآید. باز این خیلی نکنید. باقی خداوند همه شما را نگهبان باشد. امیدوار هستم که شما یاردم میکنید همین برادرهای رو که همه همینا در همون پیشتر کارهای خیری که میگذشتن، یک 6 ماه پیش، یک سال پیش، همه اینا دست داشتن و امروز با خودشون به یاردم نیاز دارن. یاردم کنید دوستان عزیز. خداوند همتون را نگهبان باشد. هیچ وقت بیمار نشوید. احتیاط کنید و ما رو حتما دستگیری کنید. نبارو کدام بلاگری میخواهد در کانال خود در اینستاگرام در یوتیوب گذارید. خواهش میکنم گرفته سخرانیت کرده در یوتیوب خود گذارید. یگان خیلی جالب، یگان گپ زیادی نمیشود. خداوند همه شما رو نگهبان باشد. خیر.